тариқ бо аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон давлати сулҳпарвар ва маҳкумкунандаи ҳама гуна ҷиноятҳост. Аз ин хотир агар назар афкандем, Тоҷикистон як ватани хурди мардони бузург аст ва ҳамин мардони бузургро мебояд ки ҷинояткорие ки дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мутаассифона рух дода истодааст ва маҳкум намоянд ва ҳамин маҳкумияти мардони бузургро ҳама раъияти мардуми Тоҷикистон дастгирӣ намоянд, ки ин ҷинояткорон беҷазо намонанд ва мо насли ояндасози замони истиқлолияти Тоҷикистон ҳастем. Ҳамеша пайрави сулҳ ҳастем. Ҳамин ҷинояткороне ки имрӯз ба воситаи васоити ахбори умма, ба воситаи шабакаи иҷтимоӣ назар меафканем, ки воқеан ҳам барои пош хӯрдани ҳамин шукуфаҳои Тоҷикистон сай месозанд, ҳатман ки мо сина сипар мешавем то ба мақсадҳои нопоки хеш онҳо нарасанд.